ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастем. имрӯз ҷумъа 6 октябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонию 53 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1153 сомонӣ. дӯстони азиз, дар зери навор лайк монед ва ба канали мо ҳамон тугмачаи подписатсияро зер кунед. раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои боварӣ. дӯстони азиз, 1000 рубли русӣ дар давлатҳои Осиёи Миёна, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон то ҳол рубли русӣ хеле курс поён рафтагӣ ҳаст ва 1000 рубл баробар ба 110 сомонии тоҷикӣ. ва бо хоҳиш як бародари азизамон ки аз мо хоҳиш карданд дар бораи лираи туркӣ маълумот деҳ. 100 лира баробар ба 40 сомону 37 дирамро ташкил мекунад. раҳмат дӯстони азиз барои наворро то охир тамошо кардан. барои ҳамкорӣ ва реклама рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман дар зери видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Амин.